ассалому алайкум шербачаҳои ноҳияи восеъ. Ҳама каса сӯзани хубен. Зиёда аз 10 сотиқ замин ва дорои 5 ҳуҷра назди раҳи поез дар қарор дорад, яъне ки лаби роҳи калонам бигем хато намекунем. ноҳияи восеъ дар чаи шафоев бачаки азиз. Мегӯянд ки аз ҳамин участка, аз ҳамин хонаи назди ҳавлигӣ то масҷида 5 минут раҳай. Мактабаш боша агар 15 минут раҳай. наздикии роҳи калон. Нарх боша 229 000 сомон. Зиёда аз 10 сотиқ замин. маълумотҳои пурраша дӯстон ма дар ҳамин описани видео мегзорам. хонен полностӣ мегзорем бачо. лайкотонро гузорен, подписатся кунен. бачаки восеъ далши дар хизмат. канали восеъ бачо азиз. чизе ки дар территорияи восеъ дорен роӣ кунен ё ки омада ма видеош мекунам. дар описани видео дар профилами инстаграм чи ҳом восеъ чи саудо тв мо рақамҳои худмонро мегзорем, реклама қабул мекунем. муроҷиат ки омада навор мекунем. чи хона, чи квартира, чи мошин, чи магазин, чизе ки барои эълон дорен дӯстон омада навор мекунем. дӯстон лайкҳо рамонен, подписчико ҳама каса дастгирӣ кунен. навора бачаку восеъда хонахода роӣ кунен дӯстон.